дар як моҳи ахир ду дафъа латӯкӯб шудани хабарнигори тоҷик Абдулло Ғурбатӣ дигарбора осебпазир будани рӯзноманигорони расонаҳои мустақил ва ошкоргӯро дар Тоҷикистон ба намоиш гузошт. Мақомот қазияро тасодуфӣ номиданд, вале созмонҳои мустақили журналистӣ ва ҳомиёни ҳуқуқ талоши ошкорои маҳдуд кардани озодии баён мехонданд. иттифоқи журналистони Тоҷикистон созмоне ки аксар хабарнигоронро дар атрофаш гирд овардааст ва пуле миёни журналистон ва ҳукумат муаррифӣ мешавад, ҳанӯз ба ин қазия вокуниш накардааст. раҳбарияти иттиҳодия нахостанд дар ин бора бо Радиои Озодӣ низ суҳбат кунанд. баҳси фишору зургӯӣ нисбат ба журналистон дар ҳоле доғ шуд ки Абдулло Ғурбатӣ, хабарнигори Азия Плюс, бори дуввум рӯзи 29 май ҳангоми таҳияи гузориш дар маҳалли селзадаи ноҳияи Хуросон мавриди ҳамлаи 3 нафар қарор гирифт. рӯзи 11 май низ дар душанбе ӯро зада буданд. хабари дуввумбора латӯкӯб шудани ӯ баҳсҳои зиёдро дар шабакаҳои иҷтимоӣ ба бор овард ва корбаронро ба ду гурӯҳ ҷудо кард. гурӯҳи аввал бовар доранд ки хабарнигор барои анҷоми рисолаташ ва бахусус ошкор кардани камбудиҳо латӯкӯб шудааст. гурӯҳи дуввум ки ба он бархе аз намояндагони ниҳодҳои давлатӣ низ шомиланд, аз хабарнигор интиқод карда тавҳин ва латӯкӯби ӯро дуруст шумурданд. Иршод Сулаймонӣ, узви раёсати шӯрои воситаҳои ахбори омма, чунин тарзи бархурд бо хабарнигоронро хоси ҷомеаҳои арзишмадор намедонад ва мегӯяд бархурд бар пояи ахлоқ, қонун ва равобити инсонӣ сурат бигирад. ҳамсоҳбатони мо бархурди мақомот бо хабарнигоронро танқид мекунанд, ки онҳоро як нав душман меҳисобанд ва дар баробари ин ки аз додани ҳар гуна иттилоъ ба рӯзноманигорон худдорӣ меварзанд, ҳамчунин ба таҳдиду таҳқири рӯйрости онҳо иҷоза медиҳанд. бархе аз мақомҳои давлатӣ ҳама гуна фишору зургӯӣ ва дашному таҳқири хабарнигоронро дар Тоҷикистон рад мекунанд. онҳо мегӯянд назари як мақомдор дар шабакаҳои иҷтимоӣ наметавонад мавқеи давлат ва ҳукумат бошад. ин дар ҳолест ки бар асоси қонуни хизмати давлатӣ назари корманди ин ё он ниҳоди давлатӣ мавқеи давлатро муайян мекунад. Музаффар Давлатзода, муовини вазири фарҳанги Тоҷикистон, рӯзи 3 июн гуфт, қонунҳои Тоҷикистон замонати озодии баёнро додаанд. вай ҳамлаҳои лафзии бархе аз кормандони идораҳои давлатиро ба хабарнигорони тоҷик назари шахсии онҳо номид. коршиносон мегӯянд, чунин роҳу шеваи фишор болои матбуоти озод пеш аз ҳама ба обрӯи ҳукумат дар саҳнаҳои байналмилалӣ зарба хоҳад зад, махсусан кишваре ки дар остонаи маъракаи муҳими сиёсӣ чун интихоботи раёсатҷумҳурӣ қарор дорад.